дар гурӯҳи С Кореяи Ҷанубӣ, Чин ва Таиланд ҳанӯз имконияти ба даст овардани ҷойҳои ифтихории якум ва дуввумро аз даст доданд. Кореягиҳо дар сафар бар Таиланд бо ҳисоби 3-0 ва Чин дар майдонаш Сингапурро бо нишондоди 4-1 мағлуб намуд. Дар роҳи панҷуму шашуми бозиҳо дар ин гурӯҳ беҳтаринҳоро муайян хоҳад кард. дар гурӯҳи Д дастаи мунтахаби Қирғизистон аз Осиёи марказӣ миёни дастаҳои ғарбу шарқи Осиё беназир аст. Футболбозони қирғиз дар даври чорум дар майдонашон бар Тайпеи Чин бо натиҷаи 5-1 зафар ёфтанд ва ба садри ҷадвали мусобиқа баромаданд. Дар ду бозии оянда дастаи мунтахаби Қирғизистон дар сафар бо дастаҳои мунтахаби Малайзия ва Урдун, ки дар зинаи сеюм аст ва дуввум ҳастанд, хун месанҷад. шурӯи начандон хуби дастаи мунтахаби Қирғизистон дар оғози бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026, ки дар Малайзия бо ҳисоби 4-3 мағлуб шуда буданд, таъсири худро расонид, ки қирғизҳо пай дар пай ба бозии зебои худ асос гузоштанд ва ҳоло инҷо бо Тайван Тайпеи Чин Ҷоэл Коҷо дақиқаи 17 аст ва ин бозингари аҷнабие, ки дар айди дастаи мунтахаби Қирғизистон бозӣ мекунад, ҳисобро боз кард ва боз як голи дигар зад. Дар дақиқаи 38 буд ки Чин тӯбро ба Ҷоэл Коҷо медиҳад ва Коҷо бемамоният тӯбро ворди тӯри дарвозаи дастаи мунтахаби Тайпеи Чин мекунад. Пан Вен Чин ин бозингаре, ки дар дарвоза истодааст, он қадар хуб ҳунарнамоӣ накард. Дар дақиқаи 45 бошад, Ҷоэл Коҷо аллакай инҷо хетрикро ба самар мерасонад. ҳоло инҷо як ҳолати дигар, ки тӯб бале ба вориди тӯри дарвоза шуда буд. Христиан Браузман ҳам дар инҷо тӯбро ба самар расонид, ҳоло тавре ки мо шумо инҷо мебинем. Ва як голи дигарро футболзони дастаи Қирғизистон дар дақиқаи панҷуми вақти илова шуда ворди тӯри дарвоза карданд. ҳоло инҷо ҳисоб 4-0 аст ва мо то ба он лаҳзае ки голҳои дигар зада мешаванд, бале ин аз аввалин ҳолатҳое буданд, ки футболбозони дастаи Тайпеи Чин метавонистанд тӯбро ба самар расонанд, вале дарвозабон ҳам дар мавриди дигар Эржан Токутаев қоидаро вайрон кард. зарбаи пеналти таъин шуд, ки онро футболбози дастаи Тайван Ву Сен Шу ба нишон расонд. дақиқаи 87 буд. аммо дар дақиқаи панҷуми гуфтем вақти илова шуда ба бозӣ Кими Мерк голи панҷуми дастаи мунтахаби Қирғизистонро ба самар расонд. Қирғизҳо бисёр ҳам имконияти хуби баромадан ба бозиҳои марҳилаи сеюми ҷоми ҷаҳонро доранд.